рӯзи ҳифзи кӯдакон моҳи ноябри соли 1949 бо қарори Федератсияи байналмилалии демократии занон таъсис ёфта буд. аввалин бор рӯзи ҳифзи байналмилалии кӯдакон соли 1950 дар 51 кишвари ҷаҳон таҷлил карда шуд. ин аст ки имрӯз дар ҷумҳурии мо низ нисбати кӯдакон ғамхориҳои зиёд мекунанд ва бахшида ба рӯзи ҳифзи байналмилалии кӯдакон дар тамоми гӯшаву канори мамлакат чорабиниҳои мухталиф баргузор мегарданд. аслан дунёи кӯдакӣ дигар аст, ҷаҳони кӯдакӣ дигар аст ва як дунёи рангину гуворо ҳаст ва ҳар волидайн аз кӯдаки худ бо муҳаббат навозиш мекунад. аслан бо лаҳни кӯдакона сухан кардан ё шеъри онҳоро гӯш кардан маънову муҳтавои дигар дорад ки инҷо дар бари ман 2 нафар ва чанд кӯдакон нишастанд ки бо лаҳни кӯдакона баҳри шумо сухан мекунанд ё ин ки шеър мехонанд. وطن مادر به ما تو مهربانی مقدس معتبر شیرین زی جانی زی تو بهتر به این عالم وطن نیست تو ای رخشان تو خورشیدی جهانی. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бахшида ба рӯзи умумиҷаҳонии ҳифзи кӯдакон чунин таъкид намуданд. ин рӯз на танҳо рӯзи тарихӣ балки айёми ба ҷомеа ёдовар шудан аз зарурати риоя ва эҳтироми ҳуқуқи кӯдак ва фароҳам овардани шароит барои ташаккули ҷомеаи инсонпарвару адолатпарвар аст. аз ин лиҳоз ин рӯз иди калонсолон низ мебошад, зеро кӯдакон ниёз ба ғамхории доимӣ доранд ва калонсолон дар таъмини ниёзу эҳтиёҷоти онҳо масъуланд. ин аст ки бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон дар боргоҳи таълимии гимназияи Кафолат чорабинии пуршукӯҳи идона бо иштироки хонандагони синфҳои поёнӣ ва омӯзгорон баргузор гардид. дар ин чорабинӣ кӯдакон бо ҳисси баланди меҳандӯстиву рӯҳияи гарми идона бо қироати шеъру хондани суруд ва рақсу саҳнаҳои ҳаҷвӣ таби иштирокдоронро болида намуданд ки ҳамто надошт. боиси сарфарозии мо тоҷикон аст ки миллати кӯҳанбунёд ва соҳибтамаддунамон аз қадимулайён дар ҷодаи ҳимоя ва парвариши тифл масъулияти ҷомеа ва волидайн дар тарбияи кӯдакон заминаҳои мустаҳками илмиву амалӣ гузоштаву таҷрибаи ғании гузаштагонро ҳифз кардааст. кӯдакон воқеан олами бебок, як дунёи бисёр пок доранд. хотироти онҳо хотироти самимист, хотироти нек аст. агар рӯзгори онҳоро ба як китоб монанд кунем, саҳифаҳои китоби онҳо саршор аз ҳикмату покиву осоиштагист. мо омӯзгоронро, мо калонсолонро танҳо ва танҳо зарур аст ки дар ин китоби зиндагии кӯдакон танҳо ва танҳо хотироти некро сабт кунем, каломи некро сабт кунем, беҳтарин амалҳоро дар китоби зиндагиашон сабт карда бошем ва ин хизмати мо омӯзгорон, мо калонсолон дар ҳаққи кӯдакон албатта ояндаи онҳоро дурахшон месозад. дар тоҷикистони мо кӯдакон аз тамоми ҳуқуқҳо бархурдор буда бо таҳсил, табобат ва имтиёзҳои хоси худ фаро гирифта мешаванд ва таҳти ғамхории доимии давлат ва ҳукумат қарор доранд, зеро онҳо дар давлати иҷтимоӣ зиндагӣ мекунанд ва дар ин кишвар ҳуқуқҳои иҷтимоии кӯдакон аз ҷумла гурӯҳҳои ниёзманду камбизоати он ҳифз карда мешавад. мо бояд пеш аз ҳама дар бораи насли солим, генофонди солим, кӯдаки солим ки ҳаққи ҳалоли ин кӯдак аст. яке аз ҳамин ҳаққи конвенсия дар бораи ҳуқуқи кӯдак ки тоҷикистон парлумонашро ратификатсия кардааст, яъне эътироф кардааст, ҳамин ҳимоят аз ҳуқуқи кӯдак дар бораи саломатии ӯ мебошад ки масъулияти волидайн яке аз ҳамон дар паёмҳои роҳбари давлат ҳамон сухан дар бораи масъулияти падару модар ё ки масъулияти волидайнӣ меравад. яке аз компонентҳои масъулияти волидайнӣ ҳифз ва таъмин кардани саломатии кӯдак аст. воқеан фардои дурахшони кишварро метавон танҳо дар чеҳраи дурахшони тифлакону кӯдакони нозанини мо дид. ғамхорӣ дар ҳаққи кӯдакон, тарбияи солими насли созандаи кишвар вазифаи муқаддаси ҳар яки мост ки танҳо бо ҳамин роҳ мардуми моро метавон ба фатҳи армонҳои миллӣ ва соҳили мурод расонид. бояд гуфт ки мақсади таҷлил намудани рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеа ба ҳалли мушкилот, ҳимояи ҳуқуқу озодиҳо ва таъмин намудани беҳтарин манфиатҳои кӯдакон мебошад.